Салом алейкум бародаро. Ҳозир ҳамин любой аробакаше ки ай пешмон мебура меқапем амукати мақсад 100 сум хайр мекунем шамда. Ҳакне бо любой аробакаш ина нишоти аробакаша. Ина аробака. Ина пеша адам ҳакне бо ҳакне сахта. Шуда анҷа бист. Салом алейкум. Саломат. То хубай авлотун. Ай ки ҷома шашмо шаҳрна. Ай шаҳрина. Дай сол кор мекунем. Ҳарза чанд сол кор мекунем? 50 сум 40 сум 30 сум ҳар хел. 50 сум 30 сум 40 сум. Рӯза шидага ки 100 сум кор карда боша. Нашуда. Ягон бой бачаҳои бародарое ки боян мақсад доран қадрати хайр кардана. Он кас шидага ки 100 сум умр варда дода боша. 20 сум 10 сум додага. 10 сум додага на? 20 сум додага. Ай 20 сум зиёд додага нест. Чанд сол шуд кор мекунед? 10 сол шуд. 10 соли коритонда ягон бор ягон кас 50 сум надод. Яро ҳами агар ду рӯза коритон ҳозир ма тим чикор мекунем? Худо Аллоҳ мекунем, дуо мекунем. Ҳа? Дуо мекунем. Дуо мекада яка да ҳаққи ғарибои Москва дуо ки Москва мегум бародаро ки ай Тоҷикистон беруна яка да ҳаққшон дуо ки иншааллоҳ мо просто чиста хостем да худат яч билагадар кунем я дуо ки барои ғарибое ки ай дили Тоҷикистон беруна фарқ надорад дар кадом шаҳр я дуо Аллоҳ акбар. Ина бародарҷон, ин ҳамин 100 сомон аст. Не ки чикор мекунӣ ӯзи ана? Харид мекунӣ бачаҳода мери хона дам мегирӣ ҳамин. Ани? Ана ака? Гап надорем.